Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Топови ҷангори вазни 93 килограмми ACA Фаридун Одилов баъди ғалабаи худ дар муҳориба зидди Леонардо Силва чунин эълон кард: вақташ омад, ки микрофонро ба даст гирем. Ба ҳама ассалому алайкум. Мефахрум, ки дар яке аз беҳтарин ташкилотҳои ҷаҳон ACA баромад кардум. Мефахрум, ки кишвари хурдакак, лекин бо таърихи калони худро муаррифӣ карда, парчами онро бардоштум. Ин яке аз беҳтарин омодагиҳо буд, 100%. Мо нақшаи ҷангии аниқ доштем, ки то охир аз рӯи ҳамон ҷангидем ва ғалабаро гирифтем. Баъди мағлубият ман бояд се раунд ҷангиданро ҳис мекардум. Алҳамдулиллоҳ, дигар хатогиҳои пешинаро такрор намекунем ва ба наздикӣ камарбандро ба Тоҷикистон меорум, навиштааст Одилов. Ва дӯстон, хотиррасон мекунем, ки пеш аз ин муҳориба Фаридун Одилов дар рейтинги вазни нимвазнини ACA дар ҷои панҷум қарор дошт, Силва бошад дар ҷои чорум. Ва акнун фикр мекунем, ки Фаридун дар рейтинг як-ду зина ба боло меравад ва яке аз довталабон барои камарбанди чемпион мешавад ё ин ки зидди ягон рақиб аз топ 5 барои номзади довталаби асосӣ барои камарбанд ҷангида метавонад. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст, ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат доставка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. Ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Шаби гузашта пулҳои коркардаи иштирокчиёни турнири UFC 319 маълум шуд ва ҳозир пешкаши шумо мекунем, лекин пешакӣ хотиррасон мекунем, ки ин маълумот 100-фоиза нест, чунки UFC пулҳои коркардаи ҷанговарони худро намегӯянд. Ин корро дигар сомонаҳои хориҷӣ мекунанд. Пулҳои коркардаи Дрикус Дюплеси 3 миллиону 792 ҳазор доллар, пулҳои коркардаи рақиби ӯ Ҳамзат Чимаев бошад 2 миллиону 682 ҳазор доллар, пулҳои коркардаи Лерон Мёрфи 1 миллиону 271 ҳазор доллар, пулҳои коркардаи рақиби ӯ Арон Пико бошад 715 ҳазор доллар, пулҳои коркардаи Ҷеф Нил 211 ҳазор доллар, пулҳои коркардаи рақиби ӯ Карлос Пратес бошад 231 ҳазор доллар, пулҳои коркардаи Ҷаред Кананир 371 ҳазор доллар, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Майкл Пейҷ бошад 410 ҳазор доллар. Ва дӯстон, шояд савол пайдо шавад, ки чаро баъзе ҷанговарон бой доданд, лекин аз рақибони худ дида бисёртар пул гирифтанд? Масалан, Дрикус аз Ҳамзат зиёдтар пул кор кард. Ҷавоб дар он аст, дӯстон, ки Дрикус ҳамчун чемпион ба муҳориба баромад ва шартномаи ӯ аз шартномаи Ҳамзат дида фарқ мекард. Яъне, дӯстон, ҳама чиз аз дастовардҳои ту, ғалабаҳои ту ва мавқеи ту вобаста аст. Оиди Арон Пико бошад, чаро ӯ дар дебюти худ чунин пули калон кор кард? Ҷавоб ин аст, ки ӯ дар дуюм муҳорибаи асосии турнир ҷангид. Аз ҳамин сабаб аз намоиши пулӣ фоиз гирифт, аниқтараш 400 ҳазор доллар аз намоиши пулӣ кор кард. Умедворум, дӯстон, ки ҳамаашро фаҳмидед. Оиди Ҳамзат бошад, акнун ӯ чемпион шуд ва шартномаи нав бо шартҳои нав мебандад ва боз ҳам пули зиёдтар кор мекунад. Ва аллакай довталабони вазни миёна зидди ӯ ҷангидан мехоҳанд ва яке аз ин довталабон Энтони Эрнандес оиди Чимаев чунин суханҳо гуфт: Ҳамзатро табрик мегӯм, лекин росташро мегӯм, ин муҳорибаи дилгиркунанда буд. Интизори занг барои муҳорибаи унвонӣ мешавам. Ман гӯштин гирифта метавонам, ҷуҷитсоро мефаҳмам ва ҳамаи корҳое, ки ӯ дар ҷанг пешниҳод мекунад, ман карда ӯро ба хоб равон мекунам. Ман бо тобоварии худ ӯро ғарқ мекунам, ваъда медиҳам. Ман ӯро маҷбур мекунам, ки кор кунад. Барои ҳамин ба ман занг занед ва маро дар ёди худ гиред, бачаҳо, ва шумо чемпиони нави амрико-мексиканиро мебинед, гуфтааст Эрнандес. Ва дӯстон, бояд қайд кард, ки Энтони Эрнандес дар ҳақиқат рақиби хатарнок аст, ки дар охирон муҳорибаи худ Роман Далидзеро маҷбур кард, ки таслим шавад. Ӯ дар UFC дар вазни миёна ҳашт ғалабаи пайдарҳам дорад. Аз ҳама зиёд тейкдаун дар таърихи вазни миёнаи UFC гузаронидааст, 54 тейкдаун. Ва чӣ гуна ки фаҳмидед, ӯ дар ҳақиқат рақиби хеле сахт бо гӯштин ва ҷуҷитсои сахт аст, ки барои Ҳамзат рақиби вазнин шуда метавонад. Дар ҳамин ҷо, дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар ютуб канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.